сафедпӯшони дастаи мунтахаби Қирғизистон баъди бохташон аз дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо ҳисоби калонӣ 5-0 дар даври аввал дар бозӣ бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон хеле хуб бозӣ карданд ва аллакай Эмирхан Темирбеков онҳоро ба сафи пеш баровард. баъди ҳамин зарбае ки хеле моҳирона иҷро карда шуд дар иҷрои Мунорбек Қувватбеков. вале футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон мисли он ки Тоҷикистон пеналти зад, дар ин ҷо як пеналти кор карданд ва Зикруллохон Мухторов ҳисобро баробар кард ки мову шумо мебинем. баъдан ҳуҷумҳо аз ҷониби ҳарду тараф сурат гирифтанд. нисбат ба бозие ки бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон доштанд, имрӯз футболбозони Қирғизистон моҳирона бозӣ карданд. ҳоло боз як ҳуҷуми онҳо Айдар Шарипов бисёр ҳам моҳирона ҳуҷум кард ва зарбаи хубе ҳам зад, вале каме баланд буд ва аз назди дарвоза ба беруни майдон рафт. дарвозабони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон Муҳаммад Юсуф Собиров имрӯз хуб фаъолият нишон дод ва нагузошт ки футболбозони дастаи Қирғизистон боз голҳои бештар зананд. инҷо як ҳолате буд аз ҷониби футболбозони дастаи Ӯзбекистон. Отабек Болтаев бо даст бозӣ кард, аммо он аз назари довар берун монд. дар мавриди дигар футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон боз ҳуҷумҳои худро дар нимаи дуюм бештар карданд. Азизбек Мирзоевро ҳам дидем ки як зарбаи олӣ зад ва дарвозабонҳо гуфтем тавре хеле хуб кор карданд. аммо ба футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон бори дигар муяссар шуд ки ба задани голи дуввум қодир шаванд. ин гузариши хеле хубе аз ҷониби Арген Эмилбеков буд, вале агар ин ҳуҷум бор наоварда бошад, пас дар мавриди дигар футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон ба комёбӣ ноил шуданд. дар ҳолате ки мо зарбаҳои футболбозони дастаи Ӯзбекистонро мебинем, онҳо он қадар хатарнок бозӣ накарданд. дар муқобили Эрон бозиашон хуб буд, вале ин ҷо ҳоло бибинед қирғизҳо чӣ гуна ҳуҷум мекунанд ва Айдар Шарипов бо як зарбаи олӣ тӯбро вориди тӯри дарвозаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон мегардонад. гузариши олӣ аст ва зарба ҳам ниҳоят ҷолибу хубу нишонрас. футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар поёни нимаи дуюм баъди он ки дар ҳолати ниҳоят хатарнок буданд, дар дақиқаи 95 тавонистанд ҳисобро баробар кунанд. 5 дақиқаи вақти иловашуда футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистонро аз 3 имтиёзи тиллоӣ дар канор гузошт ва ҳамин зарбае ки ҳоло Иброҳимҷон Турсуналиев зад бисёр ҳам хубу ҷолибу зебо буд ва ҳисобро баробар кард. дар натиҷа ду дастаи мунтахаби Ӯзбекистону Қирғизистон аз Осиёи марказӣ соҳиби як имтиёзӣ гардиданд. ин дастаҳо ҳарду дар бозиҳои аввал тавре гуфтем ба мағлубият дучор шуда буданд. Хорош, лучше закрой.